Салом алейкум дӯстони азиз. Як бародармон устоа як подсобник дар кораи срочно халтур як се рӯза корай барои худаш устоа ёрдамчӣ дар корай. Марҳамат занг занен, ба ин номроша мемонам, занг занен, кайса дар кор боша, марҳамат занг занен, рафта кор кунед. Танҳо дар шаҳри Екатеринбург. То бози дӯстони азиз, агар шумо дар кор набошад, пас видеоро поделитса кунед ки касе дар кор бошад, касе бекор дар хона хоб ютуб тамошо дорад, пас бихеза брава кор кунад. Салом дӯстони азиз, як нафар одам дар кор аст, як рӯза кор, як рӯза ду рӯза кор. Ин бародармон номери телефоншам мемонем, занг занен, срочно одам дар корай, худаш устоа, танҳо як подсобник дар корай, барои ин ки краска задесай, ана камкам ёрдамаш кунад. Краска намезана, фақат ёрдамаш мекунад, ҳаму краскаша пеш меёра, хай ҳаму халтур да, короче. Кайса дар кор боша, марҳамат занг занен, срочно одам дар кор аст, 3-4 рӯза ҳастай. Халтур 1000 рубл. Хорошо.